салому дуруд дӯстони арҷманд ҳаматонони азиз. Инак мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯйшон, дар ҳамон як ноҳияи хурди кӯҳистони мо, ноҳияи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки хурд аст, аммо фарзандои бузург дорад. Тасаввур кунед, аз бузургтарин ҳунармандои театру синемо сар карда то бузургтарин ҳофизо, сарояндаҳо, махсусан Хурмои Ширин ёдаш ба хайр, Муборакшо ки манамон дар наздаш нишастага ҳастем, Ниҳолмоҳ ки имрӯз хушбахтона бо садои нозанину махмалинаш зиндаву саломат аст. Умуман ин Рӯйшон ана Шӯҳрат Сайнаков инҷо ҳастанд, Қаландарбек бародари азизи мо аз ҳамин Рӯйшон, аз хоки Рӯйшон бархостанд. Дар миёни ҳамин кӯҳҳои сарбафалак кашида, ҳамин манзараҳои нозанин суруд хонда машҳури Тоҷикистон ва машҳури дунё шуданд. Ва худи Муборакшо ки мо ҳоло дар бараш қарор дорем, яке аз сарояндаҳои бисёр маъруфи кишвари мо аст ки падарои мо ва худи мо бо сурудҳояш ишқ варзидем, бо сурудҳояш гиристем ва бо сурудҳояш ба диламон таскин ёфтем. Зинда бод Кӯҳистон, зинда бод фарзандони бо ору номусаш ва зинда бод фарзандони барӯманду дарёдили Рӯйшон ки инак ду рӯз боз дар меҳмондории мо қарор доранд. Салом аз Рӯйшон ба Душанбе.